салом дӯстони азиз, ма ба яке аз ҷойҳои зебои дигари Фаронса омадам. ин дарёчаро мешавад, дарёчаи хуб, ва дар поёни дарёча шумо бинед чи як сохтмоне ҳаст, сохтмони қалъа. ира бинед дар болои кӯҳ ва феълан римон рафтааст. Як камаке дер кардам, моли нигаҳ кам пештар як варталёт овард, масолаи сохтмониро ба варталёт меоранд. инҷа ма пурсидам чӣ ба варталёт, гуфтанд ки мошин раҳа набуде, то болои ҳамун кӯҳа. ира бинед дӯстони азиз, чӣ хел қасри боҳашомату ва диданӣ, хеле қадимаам аст. ям дар яке аз шаҳрҳои дурдасти Фаронса. ва ин тарафа бинед ҷои зисти мардум ва кӯҳҳои сарбафалак.